Хундай Соната, соли барориш 2010. Мошин вагон мебошад, мани намуди бернаи мошин. Трав кери омдаги будаст дӯстони азиз, беразборни. Манин ҳолати балонош, дискош 18 гусосиян. Намуд аз қафои мошин дӯстон. Қафошба 4 паҳроникҳои қафо дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, дута сидениҳои пеш обогрев сидени, боз сидениҳош лифт, чорни кожа дӯстон. Инҷанда ауксу вайҳош ҳаст, сидиплер, монитор, пробегаш 127 000 километр пробег гуфтосиян, мултирол, рӯлош лифт, сидениҳоям лифт. Мани ҳолати салони қафои мошин, сидениҳои қафошам обогрев сидени. Бомаш панорама будааст. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Аз ҳисоби ки мошин вагон мебошад, вале расходаша ченкидаги не дӯстон. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 770 22 03. Хундай Аванте, соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад. Мани намуди бернаи мошин. Мани ҳолати балонош дӯстон. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳай ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат. Ман инҷанда ауксош ҳаст, дута сидениҳои пеш обогрев сидени, ҳама наворотош ҳаст, сидиплер дорад, монитор дорад, мултирол, рӯлош лифт. Пробегаш 143 000 километр пробег дӯстон. Мани ҳолати салони мошин, сидениҳош кожни мебошад. Мани ҳолати салони қафои мошин. Боз гуфтосиян ки задни камераям дорад гуфтосиян. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. Оли ягон бор газа дидагиш не. Расход чандта? Расходаш 8 литр, 9 литр ва тақрибан 100 километр мегардад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон. Ёдовар мешавем дӯстон, ҳуҷҷатош яксолина мебошад. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 980 73 70. Шудаги ако? Сечка Элеганс, соли барориш 96. Мани намуди бернаи мошин дӯстон, пешанда ду патроникҳои пеш. Мани намуд аз қафои мошин. Қафошба ҳам задни камера дорад, ҳам 4 патроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чӣ хеле ки дида истодед, 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа монитор дорад, центр замок, калиташ мана стоп-старт дӯстон. Пробегаш 237 000 километр пробег. Мани ҳолати салони қафои мошин бисёр дар як ҳолати хуб. Боз ба инҷа люкам дорад. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чандта? Расход 8. Газкири чандта мегардад даҳтава? Даҳтава 130 таба 100 сомба 130 километр га. Даҳтава 85 90. 85 90. Расходаш даҳта газ бе тақрибан 85-90 километр мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 87 46 69. Opel Бечке соли барориш 96. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD-плеер дорад. Пробег 262. 262 ҳазор. Ва ин ҳолати салони мошин аввали сиденикҳо манахи рӯйкашҳои замонави кишидаги дӯстон. Магнитофонаш оригинал гуфтасиям. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Салонашам ҳолаташ хуб. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд? Расход баъзе 90 меравад, баъзе 85. Расходаш 10 та газ киди тақрибан 85-90 километр мегардад. Зимистон бе дӯстон, бо баҳор бе зиёдтар. Яъне ҳолати мотори мошин. Аз сабаби гуфтозян ҳаво хунук буданаш моторҳои моя ки накардем ки ягон ҷо заминкани натиҳад гуфта. Ёдовар мешавем ҳуҷҷатош то моҳи июли соли 2022 нархи мошин 30 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 787 78 89. Хундаи Санате соли барориш 2007. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ойначаош электроника, коробкаш автомат, дута сиденьяҳои пеш обогрев сиденья, инҷа монитор дорад, CD-плеер, мултирол, рӯлош лифт, пробегаш 181 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин боз сиденьяҳошам лифт дӯстон. Инҷа боз люкам дорад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ман ин дута сиденьяҳои қафо, подголовникҳои қафо, ман ин мониторҳо ҳаст ҳар ду тарафшанда. Мотор 3.3, сӯзишвориш газ, бензина, газ, бензин. Газаш евро 4? Гази евро 4. Расход чанд? Расходаш 10 та газ киди тақрибан 65 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем ҳуҷҷатош як 6 моҳ 7 моҳ мондагӣ дӯстони азиз. Нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 625 00 24.